ин ҳамчун даромадгоҳи мактаб барои волидон, омӯзгорон ва хонандагон истифода мешавад. ин бинои мактаби ба номи қаҳрамонони бузург дар беморхонаи кӯдакона аст ки аввали ин моҳ ҳадафи ҳамлаи Русия қарор гирифт. Ҳалина Мусейнко, раҳбари мактаб дар харобаҳо, китобу дафтарҳоеро ҷустуҷӯ мекунад ки дар ҳамла насӯхтаанд. ин синфи асосӣ буд. илтимос, эҳтиёт кунед. ин ҷо мо барои кӯдакон тӯҳфа омода карда будем. соати 10:30 рӯзи 8 июл мушаки Русия ба ин синфхона бархӯрд ки дар он кӯдакони гирифторони бемории ҷиддӣ таҳсил мекарданд. он лаҳза кӯдакон дар дохили синф набуданд, чун соати 9:52 бонги хатар садо дод ва омӯзгор кӯдаконро ба паноҳгоҳ бурда буд. Назарчик Черчукани 6 сола дар ин беморхона аз августи соли 2023 аз омоси мағзи сар табобат мегирифт. ӯ барои рафтан ба синфи 1 дар мактаби беморхона таҳсил мекард ва навиштанро ёд мегирифт. ӯ бо модараш аз шаҳри Миколаев пайваста ба ин беморхона меоянд то Назарчик кимиёдармонӣ шавад. онҳо охирон бо рӯзи 4 июл 4 рӯз пеш аз ҳамла ба ин беморхона омада буданд. мо барои харидани дору рафта будем. бояд бармегаштем ва он ҷо мешудем, лекин ба хона баргаштем ки садои таркишро шунидем. аз тиреза дидам ки дуди сиёҳ ба ҳаво печидааст. мактаби қаҳрамонони бузург дар назди беморхона соли 2015 ба кор сар кард ва соли 2021 ҳукумати Украина дар назди дигар чунин беморхонаҳо дар кишвар марказҳои таълимӣ боз карданд. масъулони мактаб мегӯянд то кунун дар он беш аз 800 кӯдак таҳсил кардааст. ҳоло ҳамлаи Русия мактабро корношоям кардааст. дар ин бино синфхона барои омода кардани кӯдакон ба синфи якум буд ки ҳоло дар ҳолати садамавӣ аст. чуноне шумо дидед ҳанӯз он ҷо китобхона ҳаст, вале об даромада китобҳоро хароб кардааст. мушак бахши онкологии беморхонаро ҳам хароб кардааст. Олга Чучеркин тарс дорад ки дигар ба кимиёдармонии писараш идома додан наметавонад. бовар надоштам ки ба беморхона ҳамла мешавад. ин ҷо шароит фарқ дошт. таҷҳизоти пешрафта дорад ва табибон пайваста кӯдаконро назорат мекунанд. мо дар деҳа чунин шароит надорем. мақомоти Украина мегӯянд дар ҳамлаи Русия қисми зиёди ин беморхона ки аксаран кӯдакони гирифторони бемориҳои ҷиддӣ табобат мешаванд хароб шудааст. вазорати тандурустии Украина гуфтааст ки бозсозии ду бинои ин беморхона ғайриимкон шудааст.